гузориши навбатӣ дар хусуси коргузории милитсия дар самти маҳви қиморбозӣ маълумот медиҳад. Бозӣ бубин биёб ё ба истилоҳ қарасан топасан аз гунаи қиморбозиҳоест ки шахсони ноогоҳ маблағи пулӣ аз даст медиҳанд. То ҳанӯз аз сабабе ки шаҳрвандон дар чунин бозиҳо иштирок мекунанд, бозори ин гуна мардумфиребиҳо гарм аст. Чандин маротиба мақомоти милитсия оиди мардумфиребӣ рӯйрост будани қиморбозии кӯчагии бубинбиёб иттилоъ додааст. То ҳанӯз ҳастанд афроде ки майли чунин бозиҳо доранду маблағи пулӣ аз даст медиҳанд. Милитсияи вилояти Суғд пешгирӣ аз чунин ҳуқуқвайронкуниро пайгирӣ намуда, ҳама гуна маълумот дар бораи ташкили ин гуна бозиро мавриди санҷиш қарор медиҳад ва ҳуқуқвайронкунандагонро ба ҷавобгарӣ мекашад. Рӯзноманигор Фарзона Муродӣ дар шабакаи иҷтимоии Facebook санаи 15 январ дар назди автовокзали шаҳри Хуҷанд шоҳиди чунин бозӣ гардидан ва аз ҷониби ташкилкунандагон таҳдид шуданашро нашр кардааст. Мақсади машғул шудан ба ҳамин бозиҳо дар чи аст? Пул кор кардан. Куҷоҳо асосан шумо ба ҳамин бозиҳо машғул мешавед? Автовокзал. Сабаби дар ҳудуди автовокзал ташкил кардани чунин бозӣ дар чи аст? Сер одам. Одам бисёр аст барои ҳамин? Дар раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ин хабар санҷиш шуда, нисбати 3 нафар ташкилкунандаи қиморбозӣ шаҳрвандон Ошуров Ошур, зодаи ноҳияи Ишкошӣ, муваққатан иstiqomatkунандаи шаҳри Бустон, Абдуҳадов Рустам Аҳадович, зодаи шаҳри Истарафшан, муваққатан иstiqomatkунандаи шаҳри Гулистон ва Исоматова Истода Азимҷонова, зодаи ноҳияи Ашт, муваққатан сокини шаҳри Гулистон, маводҳои маъмурӣ ба расмият дароварда шуд. шумо ягон маротиба барои ҳамин кирдор ба шӯъбаи корҳои дохилӣ дастрас карда буданд? нисбатон маводҳои маъмурӣ ба расмият даровардагӣ? нисбати ҳуқуқи вайронкунандагон дар асоси моддаи 465 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ протоколи маъмурӣ тартиб дода шудааст. Таҷриба нишон медиҳад, ки чунин таъсиррасонии ҳуқуқӣ чандон қиморбозонро аз мардумфиребӣ боз намедорад, зеро чунин нафарон аз 2 то 3 маротиба аллакай ба ҷавобгарӣ ҷалб шуданд. То он даме ки худи шаҳрвандон ба чунин бозиҳо муносибати ғайриҷиддӣ намуда иштирок мекунанд, ба пуррагӣ аз байн бурдани он ғайриимкон аст.